салом дӯстон, айни замон дар мардон қарор дорем, кӯчаи борбад. Аз ин тараф худи чораҳаи мардон, рост якум советский, ба дасти рост гардем агар 46 микрорайон, дасти чап дӯсти политехникум. Ва аз ин тараф гипразем. хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манамин минтақа ҷойгир аст. дӯстони азиз, назди мактаби 58. бисёри бад гап мезанем, рафтем. дар ин ҷо мактаби 58 ва марҳамат худи бинои истиқомати дӯстони азиз. аз 4 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 4 ошунаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 58 метри квадратӣ дар 4 ошунаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад, отоплениям дорад, қисман бо чизучорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад, прихожа, роҳрав аст, ҳоҷатхона бо ҳамом, ошхона, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб. ҳоҷатхона бо ҳамон дӯстони азиз, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар ин ҷо ошхона. ҳама тирезаҳои хона панҷара доранд дӯстони азиз ва тирезаҳои хона аз ду тарафи бино мебошанд. ин меҳмонхона. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. кӯчаи борбад, минтақаи мардон. дар назди бино мактаби 58 аст. боғчаи кӯдакона аст. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкил нест. хулас, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ин бошад балкон аст. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. нархи хона бошад 627 000 сомонӣ, 57 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона техпаспорт дорад, отопления дорад, бо қисман бо чизучорааш фурӯхта мешавад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.